дар ноҳияи шаҳри нав низ рӯзи дави миллӣ ки чорабинии ҷамъиятии варзишӣ ба ҳисоб меравад бо мақсади таҳкими тарзи ҳаёти солим, рушду инкишофи соҳаи варзиш ва оммавияти он дар байни сокинон бахшида ба таҷлили рӯзи ҷавонони Тоҷикистон баргузор шуд. дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ бо маҳбубияти хос доир гардида дар он наврасону ҷавонон ва намояндагони ташкилоту идораҳо иштирок намуданд. дар ду синну соли муайян дави миллӣ баргузор гардид ки масофаи он дар ноҳия байни хурдсолон 3 километр ва барои калонсолон 5 километр муқаррар гардида буд. иштирокчиён бо як эҳсоси баланди миллӣ бо ҳам сабқат карданд. сипас марафони велосипедронӣ доир гардида иштирокчиён бо завқи баланд ва ҳисси варзишгароёна байни ҳам рақобат намуданд. дар ин чорабинӣ аҳамияти умумии ҷумҳуриявӣ дошта шумораи зиёди наврасону ҷавонон, бонувон ва сокинони касбу кори гуногун иштирок карданд. рӯзи дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ бо назардошти оммавӣ гардонидани ин намудҳои варзиш, таҳкими тарзи ҳаёти солим ва шукргузорӣ аз иттиҳоду сарҷамъӣ ташкил карда шуд. дар анҷоми чорабинӣ ки дар майдони парчами миллии ноҳияи шаҳри нав баргузор гардид, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ҳамаи иштирокдорон ва ғолибонро таҳният гуфта, сипас аз ҷониби бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия ғолибон бо диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд.